Доштаги қадай фақат язна кури зиёд. Худоро шукр, хубем. Гаштен, албатта, ташкилӣ ба ташкилӣ. Худтон азиқ накунем ба гапои ҳар кас, апаҷон. Медонем, ман хислати худнаем, хеле рӯ рост мегӯм, ки ман переживать мекунам, азиқ мешавам ҳар як чиро. Ин хеле ку аку масъалаҳои муҳим, муҳиме ки зиндагида дахл дорад, наметавонам бепарво бошам. Нобуд ноб хеле чим читареда. Шумо хубен? Раҳмат, акаҷон. Гаштем, кор қатӣ ҳамаи гандат. Аҳ, Малика, ҷанг нака, вообще, вообще гапои ӯро аҳамият наде. Апаҷон, ҷони апа, қанди апа. Чолкомам қабезе бисудагия, дӯстони азиз, ки даже дами тайрумолам асабӣ шудистам. Муминобод омадагӣ не, дӯстон? Киртома як-ду рӯз пас. Ҳамон духтаракои хушрӯ дорем. Ҳамқа савол додум, ҷавоб надодем. Аки, неужели ман як саволи тара ҷавоб надода бошам? Чолка буридум, дӯстони азиз. Мезебам, лекин худам нигоҳшон кард наметавонам. Эхай, сигнал нати, я минут бем, инҷо одам гузаштеста. Салом, апаҷон, Мисс Душанбе иштирок кардед? Не, дӯстони азиз, нашоти Мисс Душанбе нами касе иштирок намекунад ку, пушаймон мешавад, барое ки ман медонам, мо духтарои безеб надорем. Ҳар як духтари хушрӯе дорем, ки хеле одама ҳавасш мекунад. Барои бирен иштирок кунен. А бача, миллион кира зарар карда, миллион бо тоҷи тиллоӣ. Ноз, дар ҳаққи мардуми Эрон я дуо ку. Ҳатман. Бовар кунед, худам шиносам дар ҳамаи Эрон ҳам қазиқ мешавам бо ҳамкорон. Нек медастам ҳеҷ намея ғайраи дуо. Представить кунед, бечоро. Аққа омадам, ки чӣ мегӯянд, Тамирис аққада духтарчота бой бад шудагия, мошинаш ҳаминҷа. Хеле чота одам бисёр шудагия дар ҳақиқат. Пакетча надорам кубо. Малика мегӯм, нате нобучо. Ам пакетҳои тазмо вазбина картоҳош, дӯстони азиз. Кани телефон. Лахза. Ранг алкашу. Салом. Салом алейкум. Ассалому алейкум. Созен хубе? Хатишам. Ӯ кия? Ӯ арӯсаки дигари адин хатии сурат. Раҳмат. Хушрӯ, реально хушрӯ бешумо, машоалло. Нағз, мохбе. Оз хатии сурат гирифта, ине духтарака. Ман ҷои суратамо? Духтари Ҳайталӣ. Салом алейкум. Муҳаммадҷонам биги дар дасту. Бин, апаҷон, тез. Духтари Ҳайталӣ. Раҳмат. Тежу. Эфи. Салом алейкум. Ассалому алейкум. Созен хубе? Не. Беҷа чӣ мекунӣ? Қадаби. Байтал. Соғ, шумо созен? И ака ки бирома. Ассалом. Буд кардӣ? Съёмка доштӣ? Сум доштаги, қадай фақат. Я знаю. Ин тари подписчикои азиз, майли, хайр. Гулноза омад, омада ки ята комплекти тилло бихара. Ҳазор раҳмат барои хайри маҷбурӣ, ҷони ман. Бешхи? Ами хайри маҷбурӣ. А, ту мада мехарин, точнее. Ами ҳами хайри маҷбуритона аҳ напартоен. Ман хеле духтари хуб будам, то духтари нағз. Ма дози ята комплекти тилло мехарам. Честь 8 марта. Ҳазор раҳмат. Мада ту тудама. Тудама. Хеле номарде дидам, қасмдор ман омадам, мошин тайдам, гуфтам тамир сундор сахт шуда, ки дақиқа 24 соат. Я касе бигӯ ки нол пиёда қати боша. Яка мехари ага мошин ба ман. Зато тебе мерс. Хай, ту Lexus. Ин двойник маро ҳамҷа тамири сова. Ки мега? Шумо шудед башад, ҳамҷа чи тиллохарӣ омада. Ай, ақиқа. Ма ай қирған омадагим ози. Съёмкаи кино набудӣ? Шӯхӣ мекунам. Кино даем, ҳама хиёш ки ма кино даем ба ин образом, короче. Тари. Пул надорам. Э, ма қарзгирӣ омадагиам. Ма пул надорам, гуфтам. Яка чи ба ин тари пишди? Ма омадам ки ҳақиқа тилло қарз бигирам. Ка одамои бесумда. Комплекту танишон то хай гирифта гирифта. Оли, ҳоли баам нишоншо метиҳам. Ма омадам ба ҳақиқа тилло қарз гирам. Туам қарзгирӣ омадӣ? Қарзгирӣ. Нишон надиҳем. Одами бесумо тя ба ман нишон бутам. Ба номи Худо чанд пачка сум мега сум надорам. Сум надорам, тай жемпураш 10та пачкаи бисума. Чақадр шарм. Ин мада тиллохарӣ омада. Мехарӣ ма? Не, мехарам, мехарам. Ман хеле либосакаро ди мепӯшам. Манам ба чашм кам набинам. Салом, гуллага. Рӯзам шикаста, тараҷа рӯзашон шикаста. Либоси маро мехарам. Акай мама? Рӯз ба пешам буромад. Апай Фариштаро салом бигӯ. Салом. Ту Фаришта ном дорӣ? Кино да. А. Ӯ рӯз дар куҷо буд? Раҳ даем ба як занак мега ки шумо Фаришта ном дорем, мекун. Фаришта фикр дорам. А, баъд ёдам зад ки о, кино да хо. Ман тамошо кардагӣ ман Ман Хай, дӯстони азиз, бо ҳам суҳбат мешавем. Ва пари пари ванҷаи. Тамирис пари ванҷ аст. Хай, дӯстони азиз, бо иҷа бурем, бо ҳам суҳбат мешавем. Мирғ набурама, худо. Бисумош. Пачка. Агар рӯзе либоси ғафз пӯшум, берун як намуд офтоби гармай ногуфтанӣ. Ахи дина ҳаво гарм буд, парирӯз ҳаво гарм буд, офтобӣ буд. Гуфтам имрӯзам ҳаво хай гармай, уже баҳор шуда, гуфтам. Чи ай треза беруна нигоҳ накарда либос пӯшидам омадам, бера я намуд шамоли хунукае ки алҳамдулиллаҳ ногуфтанӣ. Ман намедонам ки чӣ кор кунам. Ман уже тайёр шудам. Хайр, коқа коре надорам. Як дуҷо кори шахсим хат мерам. Просто ҳайрон мешавам да. Тақдир.